салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. шаҳри даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якумро дар барномаи мо бубинед. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳӣ кунед. даври 16-уми чемпионати футболии тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум ин навбат хеле шадид сурат гирифт. покери нишонзани беҳтарини чемпионат Муҳсин Рустамзодаи дастаи Гулистон ба дарвозаи ҳулбу кулли мухлисони дар майдон ҷамъ омадаро ба пой хезонд. ҳамакнун бо фосилаи 6 гол аз футболбози дуюми ҷадвал пеш аст ва дар омори худ аллакай 23 голро ҷамъ овардааст. эҳёи барқчӣ бо сармураббии нав Раҳматулло Фузайлов дар бозӣ муқобили дастаи Паншер мушоҳида шуд ва Паншери дар аввали мавсим фаъол ба дарвозаи барқчӣ ҳатто иқтидори 1 гол заданро пайдо накард. хайр то 20-уми ҳамин моҳ дастаи Динамо кулли бозиҳои худро мавқуф мегузорад ва сарои камари муддаӣ барои ғолибият ин навбат низ имтиёз ба даст наовард, чун бозӣ бо Динамо баргузор нашуд, вале мавқеи чорумро бо ду бозии кам ҳамоно дар ихтиёр дорад. бозии марказии давро гуфтем ки бо иштироки ҳосилот ва Куктош рақобати беамон мешавад, вале ҳисоби бозӣ он гунае интизор будем нашуд. лекин дидор ба қавле хеле сахт сипарӣ гардид. футболбозони ҳар ду даста фурсатҳои зиёди голиро ба вуҷуд меоварданд, вале хатти ҳимоя ва тактикаи баромондаи ҳар ду сармураббӣ имкон надод то мушоҳиди голҳои зиёд шавем. Юсуф Рабиев ки нав ба курсии сармураббигии дастаи фархориҳо омад, бештар ба хатти дифоъ аҳамияти хуса медиҳад ва аз контрҳуҷумҳо кор мегирад. дар бозии муқобили Куктош моҳз ба ҳамин услуб кор гирифт, вале Куктош низ ба қавли Туфа нест. Тоҳир Муминов аллакай медонад муқобили дастаҳои пурқувват чӣ системаи бозигузориро ба роҳ монад. хулас дастаҳои Куктош ва ҳосилот бозии баробар нишон доданд. барои ин бозии мазкурро рақобати марказӣ унвон додем ки дар сурати ғалабаи кадоме аз дастаҳо дар ҷадвали чемпионат шояд тағйироти аҷибе ба миён меомад. ҳоло ҳосилот аз рақобатҳои баргузоршудаи 16 давр як бозии захиравӣ ё худ ба таъхир афтода дорад. агар ҳамин бозӣ бо ғолибият паси сар шавад, ҳамоно ин даста бо як холи кам аз Куктош дар мавқеи дуюм мемонад. аз ин роҳ онҳо бояд Куктошро шикаст медоданд то лидерии ҷадвалро бар уҳдаи худ мегирифтанд. хулас ҳар чӣ гузашт дигар бар намегардад. шонс аз даст рафт, вале футбол идома дорад. мавқеи дуюм ҳам бад нест. барои роҳ ёфтан ба Лигаи олӣ дар мавқеи дуюм будан имкони беҳтарин аст. аммо медонед ки рақиби асосии ҷадвалии ҳосилот Куктош не, балки Динамо аст. дастаи Динамо бо ду бозии кам аз дигарон 34 хол дорад ва агар ин ду бозии захиравии худро бо ғалаба паси сар намояд, пас аз ҳосилот бо як холи кам дар мавқеи сеюм боқӣ мемонад. вале дар оянда ҳосилот бох не, ҳатто мусовӣ кунад, пас аҳволи дастаи Фархорӣ бад мешавад. сарои камар дар ин маврид тавсифи алоҳида мехоҳад. онҳо озодона дастаи Душанберо бо ҳисоби калон шикаст доданд ва дар қатори ҳосилоти Динамо барои мавқеъҳои болоӣ имкони заҳмат кашиданро доранд. ба қавле хок бар сари шикастҳои аввали мавсим ки имрӯз дарди сарашон шудааст. онҳо дар мавқеи чоруманд ва ду бозии захиравӣ доранд, вале имтиёзҳояшон хеле кам аст. онҳо 10 хол аз Динамо кам доранд ва дар чоргонаи аввал мавқеъ гирифтанд. хулас мутаваҷҷеҳ шавед ба шаҳри даври 16-уми Лигаи Якум. мо дар мавриди дидори дастаҳои ҳосилот ва Куктош ҳарф задем ва гуфтем ки ин дастаҳо рақобати баробарро нишон доданд. шогирдони Юсуф Рабиев аз оғози чемпионат ҳеҷ гоҳ таназзул накарданд ва ҳар бозии худро бо ғалаба ва натиҷаҳои беҳтар ба роҳ монданд. аммо ягона доғ ин дар 15 давр ба як бозӣ шикаст хӯрдан буд ки ҳоло онҳоро мо дар мавқеи дуюм мебинем. Куктош бошад пурқувваттарин дастаи мусобиқа аст ва то ҳол марҳилаи шикаст нахӯрданҳои худро идома медиҳад. дар 16 даври мусобиқа ҳоло ягон бох надоранд ва роҳи рафтан ба Лигаи олӣ бартар аз ҳама дастаҳои ҷадвали мусобиқа аст. ҳам бозингарони ҳосилот ва ҳам Куктош дар ин дидор ҳуҷумҳои пайдарпай доштанд ва чанд фурсати олии голзанӣ аз даст рафт. ҳар ду даста танҳо як имконияти 100% доштанд ки дар ниҳоят ба мақсуд расиданд. хубтараш шаҳри пурраи бозиро дар таҳияи ҳамкоронамон мебинем ки он ҷо ҳузур доштанд. аз дақиқаҳои аввали рақобат дастаҳо бисёр бозии пуршиддатро ба роҳ монданд. имконияти хубро дар хатти ҳамла ҳар ду тим баҳри кушодани ҳисоби рақобат пайдо месохтанд, аммо боз ҳамон мушкилиҳои ҳамлагарон ба назар мерасид ки онҳо аз вазъиятҳои 100% голзанӣ наметавонистанд ба задани гол даст ёбанд. агар нисфи имкониятҳои ба амаломадаро футболбозони ҳар ду тим истифодаи дуруст мебурданд, мо шоҳиди голҳои зиёд дар ин рақобат мегардидем. баъди имкониятҳои зиёди голзанӣ аввалан меҳмонон
меҳмонон ба задани гол даст ёфтанд. Дар пайти мазкур як ҳолати хуби дигари голзаниро Худоидод Узоқов дошт, аммо ин дафъа ҳамлагари мазкур натавонист ин имкониятро ба гол хотима диҳад. ҳарчанд шогирдони Тоҳир Муъминов кӯшиши баробар кардани ҳисоби рақобатро менамуданд, аммо ба ин муваффақ нашуданд ва қисми якум бо бартарии меҳмонон ба анҷом расид. Дар пайти дуввуми бозӣ мо шоҳиди моҷароҳои зиёд гардидем. Рақобати пуршиддати дастаҳо идома меёфт. Боз ҳам имкониятҳо дар назди дарвозаҳои ҳарду даста пайдо мешуданд. Аз сабабе ки ин бозӣ барои ҳарду бошгоҳ муҳим ба ҳисоб мерафт, то сонияҳои охир рақобати ҷиддии дастаҳоро мо шоҳид гардидем. Дар қисмати дуюм футболбозони ҳарду даста ба қоидаситезӣ зиёд роҳ медоданд. Ин ҳамон вақт эҳсос шуд ки дар чанд ҳолат мухлисони дастаи ҳосилот ба эҳсосоти зиёд нисбати хулосаҳои довар эътироз мекарданд. шумораи зиёди мухлисон баҳри дастгирии дастаашон ба ин варзишгоҳ омада буданд. дақиқаҳои баъдӣ бартарии шогирдони Тоҳир Муъминов зиёдтар шуд. ин буд ки баъди ҳамлаҳои пайҳам дар дохили ҷаримагоҳ зидди онҳо қоидаи бозӣ вайрон шуд ва аз ин имконияти ба амаломада Азизбек Султонов муваффақона аз уҳдаи зарбаи 11-метра баромад ва ҳисоби рақобатро 1-1 намуд. баъди голи сардодаашон меҳмонон аз лиҳози рӯҳиву равонӣ бозиро қариб аз даст доданд ва дар ҳолатҳои на чандон мураккаб ба қоидаситезӣ роҳ медоданд. дар як ҳолат Сафаралӣ Каримов зидди рақиб ба қоидавайронкунӣ даст зад ки довар бори дуюм ба ӯ корти зард нишон дод ва ҳамин тартиб бо гирифтани баргаи сурх аз майдон берун карда шуд. дақиқаҳои баъдиро ҳарчанд меҳмонон як нафар кам идома медоданд, бар замми ин тавонистанд ин ҳисобро то сонияҳои охир нигоҳ доранд. баъди ин мусовии дастаҳо мавқеъгирии ҳарду тим дар ҷадвали мусобиқот ҳамоно бетағйир боқӣ монд. дастаи Куктош дар садри ҷадвал бо 42 имтиёз мавқеъ дорад ва бошгоҳи ҳосилот бошад дар 15 бозӣ соҳиби 38 имтиёз гардидааст. Это игра двух лидеров, которые идут на первом, на втором месте. Игра за то, чтобы мы били за то, чтобы остаться на первом месте. Эта команда хотела выиграть, чтобы занять первое место. Игра очень тяжелая, команда Хасилот очень хорошая. Я думаю, что до конца чемпионата сама интрига игры того, что кто выйдет в высшую лигу, будет очень серьезно, потому что сзади есть Динамо, которые есть пропущенные игры, и они, если будут набирать свои очки, это будет очень сложно определить, кто выйдет в высшую лигу. خب در خط حمله شما هم بسیار از امکانات داشتید، اما حمله‌گران نتونستند این وضعیت رو خوب استفاده کنند. Сегодня, да, было очень много моментов, которые мы должны были забить, если даже не считать первый тайм, где мы пропустили гол, но мы имели 3 100% момента, мы не забили. И во втором тайме тоже имели 2 100% момента, мы не забили. Футбол, на то и есть футбол. бозӣ хеле шавқовар гузашт. натиҷаи мусовӣ ба фикри ман ин ҳамун натиҷа аст ки ҳамин бозиро то охира бурд. бозиҳои дигари даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Гулистон дар майдони худ Ҳулбугро пора кард ва Муҳсин Рустамзода футболбози ин даста ба дарвозаи Ҳулбуг якбора 4 гол зад ва ҳисоби бозӣ 4-2 ба фоидаи Гулистон анҷом ёфт. Дастаи Барчӣ дар майдони худ Панчеро бо натиҷаи 2-1 шикаст дод ва бозии Сарҳадчиву Динамо бо сабабҳои маълум ба таъхир афтод. бозии марказӣ миёни Куктошу Ҳосилот мусовӣ 1-1 анҷомид. душанбе дар майдони худ аз дастаи Саройкамар бо ҳисоби 5-2 торумор гардид. дидори дастаҳои заифи чемпионат миёни Ваҳдат ва Моҳир бо ҳисоби 2-1 ба нафи дастаи Ёвонӣ тамом шуд. ҷадвали умумии чемпионат низ тағйироти ҷиддӣ надорад. ҳарчанд дар ин давр чандин тағйиротҳоро интизор будем ки иттифоқ наафтод. Куктош дар 16 бозӣ 42 имтиёз ба даст овард ва дар мавқеи аввали ҷадвал қарор дорад. Ҳосилот бо як бозии кам 38 хол дорад ва ҷои дуюми ҷадвалро ихтиёр кардааст. Динамо ки ҳоло 2 бозӣ кам аз дигарон дорад бо 34 хол баъди Ҳосилот дар мавқеи сеюм меистад ва Саройкамари ноҳияи 5 бо 24 хол ҷои чорумро ихтиёр кардааст. Сарҳадчӣ дар 14
14 بازی تنها 2 غلبه دارد و 2 مرتبه دیگر هم مساوی کرده است، ولی از این 14 بازی در 10 تا شکست خورد که با این تا حال همان 8 خالی به قول قدیمهشون نو نشده است. آنها با همین 8 امتیاز در موقع 11 همند و وحدت در 16 دور مسابقه 14 مرتبه شکست خورد و 2 بازی دیگر را مساوی کرد. حالا این دسته در یگان دور شاهد پیروزی نچشیده است. از این رو با 2 خالی بازی‌های مساوی در آخرین خانه جدول مسکن گرفته است. بازی دور آینده یعنی دور 17 چمپیونات عجایب پس سر خواهد شد. دسته ماهر یوان در میدان خود تیم گلستان را قبول میکند. دسته حاصلات با آمدن دسته دوشنبه آمادگی میبیند و بازی دسته های دینامو و کوکتاش باز هم به تاخیر میافتد و بگیم بازی مرکزی دور با اشتراک دسته های هولبوک و برقچی در ناحیه واسه برگزار می شود. برقچی رو بر رشد و هولبوک حال حاضر رو به تنزل است. از این رو بازی دیدنی و جذاب خواهد بود. سرای کمر در میدان خود دسته وحدت شهر وحدت رو انتظار است و گمانم امید و آرزوی مخلصان وحدت باز برباد خواهد رفت. پنچر حال حاضر در سطح خوب نیست و بازی با دسته سرحدچی برایشان خیلی مشکل سپری خواهد شد. در روی خط نشانزن‌های چمپیونات این نوبت خیلی تغییرات جدی است. فوتبالباز بهترین چمپیونات که در دسته گلستان بازی میکند محسن رستمزاده در بازی نوبتی مقابل هولبوک با زدن 4 گل دست یافت و اولین پوکر خود را در چمپیونات استقبال گرفت. فوتبالباز دسته کوکتاش عزیزبک سلطانوف باشد با 17 گل در موقع دوم ایستاد و خدایداد اوزاکوف از دسته کوکتاش با 13 گل قدیمش حال هم در موقع سوم است. فوتبالباز دسته برچی مسرور غفور باشد 11 گل دارد که در موقع چهارم ایستاد و فوتبالباز دسته دینامو سنت الله عزیزوف باشد با 10 گل در موقع پنجم است. بویف شاهین از دسته ماهر با 10 گل موقع ششم را اختیار کرده است. بازی با مخلصان این نوبت خیلی خوب سپری شد. 2 دور پیش یک نفر با اسم شادمان سبزیف اولین شده حساب یک بازی را درست پیشگویی کرد، ولی متاسفانه خود شادمان در مملکت روسیه بودند و ما با نزدیکان شادمان تحفه از جانب سرپرست برنامه شرکت تنیسی پیشنهاد شده را رسانیدیم. خواهش میکنم شادمان این سخن ما را در شهر برنامه نوبتی تصدیق نماید. دور گذشته را باشد یک نفر با اسم سعید اکبر قربانوف نسبت بازی کوکتاش و حاصلات حساب درست پیشنهاد کردند. باید بگویم که چند نفر دیگر از قبیل لطفالله، فریدون طاهروف، پیرو ملیکوف و چند نفر دیگر حساب بازی را درست نوشتند، ولی بعد سعید اکبر و یا بعد بازی خلاص از سعید اکبر خواهش میکنیم با ما طریق واتساپ یا تلگرام که رقمهایش را گذاشتیم در رابطه شوند و تحفه خود را بگیرند. برادران باز میگویم که شما تنها یک بازی را پیشگویی کنید، اگر همش را نویسید قبول نیست. اکنون بازی‌های دور آینده را پیشگویی کنید و صاحب همین توپی با اصطلاح اورجینال شوید. برار تا برنامه دیگر خیر.